салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро бо ҷадидтарин хабарҳои шоу бизнеси тоҷик аз сомонаи оилатиҷа манзуратон месозем. Дар студия бо шумо ҳастам ман Меҳроншоҳ Усмонзода. Саидаи Сироҷиддин яке аз маҳбубтарин сарояндагони тоҷик аст. Чанд рӯз боз овозест ки нафари хонаи истиқоматии Саидаро оташ задааст. Дар ин бора Саидаи Сироҷиддин зимни суҳбат қайд намуд ки мутаассифона ин хабар дуруст аст. Ба гуфти сароянда шабе дар хоби ноз буд ки ба ногоҳ хонааш оташ гирифтааст. Ӯ танҳо писарашро ба оғӯш гирифтаасту ба берун давидааст. Сабаби сӯхтору корношӯям гаштани ноқилҳои барқӣ гуфтаанд. Дар бораи он ки кори дасти душманонаш аст, ӯ паноҳи душманонро ба худо месупорам гуфт. Инчунин сабаби аз саҳна дур шуданашро чунин шаҳр дод. Бахт барои ҳар духтар аз ҳама ганҷи пурқимат аст. Ман ҳам оиларо интихоб карда чанд сол боз аз саҳна дур гаштам. Бар замми ин баъди ба дунё омадани писари ягонаам худро пурра ба тарбияи ҷигарбандам бахшидам. қобилҷон Зарипов аз зумраи он сарояндагонест ки вижагиҳои хоси худро дорад. Қобилҷон сабку услуби хоси худро дошта таронаҳояш ба зудӣ ба дил менишинанд ва верди забони хурду калон мегарданд. ин ҳунарманди асл дуруст қавл таронаи навашро бо номи арӯсӣ дар ютуб-канали Панҷшер медиа пешкаши ҳаводорони савту наво гардонд. ин клиптаронаи ҷаззобро дар муддати 2 шабонарӯз зиёда аз 65 000 нафар тамошо кардаанд. муборак духтарам тӯи арӯсӣ, туро зебад гули рӯи арӯсӣ. клип аз рафти тӯи арӯсӣ ба навор гирифта шуда Қобилҷон Зарипов аз пешонии арӯс мебусад ва дастонашро сӯи само бардошта ба гуларӯсак дуои нек медиҳад. тавре ки худи Қобилҷон Зарипов зимни суҳбат бо кормандони сомонаи оила қайд намуд, ин клиптарона аз тӯи арӯсии духтари худашон Кимиёбону ба навор гирифта шудааст. ёдрас мешавем ки Қобилҷон Зарипов падари 3 фарзанд буда моҳи июни соли равон духтари ягонаашон Кимиёбонуро ба хонаи бахт гусел карданд. Билол Ғафурӣ сарояндаи ҷавону умедбахши тоҷик буда ҷияни сарояндаи маҳбуб шодаравон Баҳром Ғафурист. ин сарояндаи ҷавон таронаи ҷадиди худро бо тарзи хосу замонавӣ дар ютуб-канали Баҳром Ғафурӣ пешкаши мухлисони савту наво гардонд ки аз рӯзи нашр то ба имрӯз зиёда аз 122 000 нафар тамошо кардаанд. мани беморе бар ту гирифторе ишқи мани медони ишқи мани ишқи мани медони ишқи мани. Билол Ғафурӣ зимни суҳбат бо кормандони сомонаи оила қайд намуд ки ин клип дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон бо меҳнатҳои хеле зиёд сабт гардидааст. Рухшона Каримова блогер ва модели машҳури тоҷик буда бо лақаби Софи дар байни мардум маҳбуб аст. ин блогери тоҷик таи чанд рӯзи охир дар Инстаграм сторисҳои худро аз Русия пешкаши ҳаводорони худ месозад. Чанд хонандаи сомонаи оила аз мо пурсон шуданд ки Софи баъди ҳаҷ рафта омадан Тоҷикистонро тарк кардааст. онҳо хостанд то куҷо ҳақиқат доштани ин овозаро ба онҳо муайян кунем. баъди ин дархост мо бо яке аз наздикони ин блогер ҳам суҳбат шудем. зимни суҳбат бо мо яке аз наздиконаш гуфт ки Софи барои дидани модару бародар ва дигар наздикону дӯстонаш рафтааст. ҳанӯз санаи омаданаш муайян нест, вале дар аввалин фурсат ба Тоҷикистон ба назди мухлисонаш бармегардад. хавотир набошанд. ёдовар мешавем ки ин блогер санаи 12 май ҳамроҳи бародари худ ба хонаи худо сафар карда буд. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардодем. моро дар шабака ва сомонаҳои оилатиҷа пайгир бошед.